Qisara naql kinum aka biyenami qisara man naql kinum. Туи ана духтари амамай мара ҷои атам дарои кан тағая рӯз баъзан бирафтам туи даре гашта будака баъд хай гуфтан ки тағаи арӯси пеш даштем худи гирифтан як ӯзбекистон арӯс авурдан пеш даштагиам я суперкле дакисан сарҷила ман макаснора кле када хайзем рафтем туи як гузарондем уҷаи хели вақти шам меояд қатъи келин чӣ хели мекунад бо пул метаҳанд ҳамиятш меорад 200 сомон хан не мегӯм уш меорад 200 сомон хан не обши 600 сомон гуфтем ки сам дазам овардем арӯс афровардем очам омад таре чанд сомон додан гуфтам оча сомон надодан як киртан додан ман хаям киртаи хе надоданад гуфтам не таре хай чӣ кунам мекунад сумазам ки сада задам момам айбайн 2 моҳ гузашт ба худо хай гапҳое ча надоданад не хай тамом айбайн 4 моҳ гузашт